салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуб. бародаро, ини рақамое ки дар иҷо дидесед медонед дар бораи чия. хитон хайр рӯз шаб донед. бародаро, гӯш кинед. Якчанд рӯз не чанд моҳ дами сомонаи ютуб як мусафеда бигем мусафеди ҷавона ам видеоша тамошо мекунам. беҳтаринай қариштдора номи каналаш бигомус ҳамтари дар значок сурат шадидем, шояд бисёриятон бишносенша. беҳтарин масалан шахсиятай хубай, масалан боби салом алейкум, агар моро нигоҳ дошта бошед бародар, боби мо шуморо бениҳоят эҳтиром мекунем дар сомонаи ютуб. аммо як видео бародари тоҷик барои худат кардае ки акиб ба гуфти худаш ки мехостааст ки номи каналтона бобои блогеро бимонӣ. видео кардае, аммо шумо номи каналтона алиш накарден. и ҳаққи шумоя, масалан канали шумоя, шумо метавонед ки алиш накунед. ҳеҷ кас шуморо маҷбур карда наметавонад. аммо ба ман муроҷиат кардам ки як бор дига шумо видеош кунед, бигӯед ки агар ки илоҷиш боша номи каналтона бобои блогеро монед, бо хуб мешава. акун ба гуфти худаш и канали хитай фората алиш мекунӣ, на фората алиш мекунӣ. ман барои канали худат пешравӣ, респект хоҳонам. масалан каналат 50,000 шава, 100,000 подписчика шава, миллион ҳазор подписчик шава. беҳтарин канал. масалан видеота тамошо мекунам дар бораи дарахто, картошкаву шинониву ҳамхеле чизо гап мезанӣ. беҳтарин шахсият ҳастӣ. аммо дар ҳами бародари тоҷик метавонӣ ки як видео кунӣ ки масалан не канал ма алиш намекунам, ё ки номи канал ма алиш намекунам, ё ки ҳоб алиш мекунам. иш ихтиёр дар дасти худтон. як бор дига боби шумо дар пешравӣ хоҳонам ва муваффақиёт дар канал, дар зиндагитон. бародаро, темара алиш мекунем. кадоме дар сомонаи ютуб мехоҳад ки блогерӣ куна ва инам хеле видеоҳо пешниҳод куна, ё ки ягон видео куна ки манфиаташ дар мардум бираса. ини рақамҳои ватсапи моя занг бизанед. мо каналҳои 500 подписчик то 90,000 подписчикара дорем дар фурӯш. фората монетизатсия, на фората бемонетизатсия, фарқ надорад. ҳар намудош ҳастай. кадоме да каналҳои масалан арзон мефурӯшад ки прямой эфириш ҳуй боша ба сай мегӯяд, ё сообщество дошта боша ба сай мегӯяд. дорем михели каналҳоро арзон, масалан 6000, 7000, 8000 рублей да ҳастай. каналҳои 1000 подписчик боло, яъне 1000 подписчика, 2000 подписчика, 3000 подписчика ҳамхели дорем дар фурӯш. кадоме да канали вазбин дар кораи бародаро то 90,000 подписчикара дорем дар фурӯш. кадоме да канали майда дар кораи канали майдарам дорем арзон дар фурӯш. агар видеои ма шумо да писанд омада боша, як та лайк биҷихен. ҳамин канали ма да бародаро я дастгирӣ кунен. канали ма 10,000 шава подписчикош биҷанам подписатсара ягон сума шумо намерава. я дастгирӣ кунен канал 10,000 шава. агар сухани мара дар замин намонед. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. сарбаланду хонаобод бошед мухлисони азиз. инора снимат кардагем. просто либосҳои нав мепӯшонемшон барои ҳамо снимат кардагия. барои хавотир нашавем бародаро. просто маникедора снимат кардагем. либоси моделҳои нав мепӯшонемшон. ба пеш.